Алхамдулиллаҳи Раббил Аламин. Бародарон ва хоҳарони мо, имрӯз ба саволҳои шумо ҷавоб мегӯем. Бисёр вақт ҳангоми хӯрдани таом гуфтан бисмиллоҳро фаромӯш мекунем. Бисёр дӯстои мо савол метавонанд ки вақте ки таом мехӯрем, баъди таом хӯрдан, баъди шиштан ба ёд мезанад ки мо дар сари авқот бисмиллоҳ нагуфтем. дар ин ҳолат луқмае ки мехӯрӣ ҳалол аст ё ҳаром? гуфтани бисмиллоҳ дар вақти хӯрдан таом суннат аст. мисол пеш аз хӯрдан бисмиллаҳи раҳмони раҳим гуфтани мо ин суннате. дар ҳамин хӯрдани мо дар таоми мо баракат ҳосил мешавад. агар саҳван фаромӯш шавад боки надорад ва бо сабаби фаромӯшӣ шудани бисмиллоҳ ҳаргиз луқма ҳаром намешавад. луқмаи агар таоме ки мо мехӯрем агар он бисмиллоҳ нагӯем он ҳаром ҳисоб намешавад. ҳақиқатан ҳастанд таомое ки ҳаром ҳастанд, мо бояд парҳез кунем. бисёр одамо иро аҳамият наметаҳанд. таоме ки ҳалолай тозаи мисол одаме ки бисмиллоҳ намегӯянд уро чикор мекунанд, манъ мекунанд ки нахӯ, гуфта ки ҳаром аст. касе дар оғози хӯрдан таом гуфтани бисмиллоҳро фаромӯш кунад ва аснои хӯрдан ба ёдаш расид, масалан вақти хӯрданда ё баъди хӯрдан ки ба ёд ки расид, бояд чӣ бигӯяд? Бисмиллаҳи аввалу вал ахир. бисмиллоҳ дар аввалу дар охир. вақте ки ҳамин бисмиллоҳро аввалу охира ки гуфт, дар вақти таом боша ё баъди таом боша, дар ҳамон суфра агар нишаста боша, суннат иҷро мешавад. модари муъминон Оиша разияллоҳу анҳу ривоят мекунад ки расули худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармуданд: ҳар гоҳ яке аз шумо ба хӯрдани хӯрок оғоз кунад, бисмиллоҳ бигӯяд ва агар фаромӯш кунад, пас бисмиллоҳи аввалу ва охир бигӯяд. мисол вақте ки мо фаромӯш кунем дар аввал гуфтан, дар охири таом мегӯем бисмиллоҳи аввалу вал ахир. дар китобҳо хеле бисёр дар бораи ин масъала баҳс аст ки мисол вақте ки одам дар таом хӯрдан ё дар хона дар омадан ё он ҷо рафтан бисмиллоҳ мегӯяд, бо ӯ шайтон ҳамроҳӣ шудан наметавонад. лекин вақте ки дар таом бисмиллоҳ намегӯй, хона дар омадан бисмиллоҳ намегӯй, дар ҳама корое ки ту бисмиллоҳ ки нагуфтӣ, дар ҳамин коро шайтон ба ту ҳамроҳ мешавад, дар ӯ коро баракаташ маҳрум мешавад. барои ҳамин ҳадисҳои пайғамбари худо аст алайҳи салату вассалам ки ҳамон амалҳое ки мо мекунем, бисмиллоҳ мегӯем, ҳамин амалҳо чӣ мешаванд? Ба баракат мешаванд. худо ҳамаи моро нигоҳ дорад.